ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардруҷ хелен созен хубен саломатиётон хубай настеренотон созае. Ана ки гӯш кинен ки дар ин видео чӣ астайда бардру. Чизҳои арзон мада бисёр ои кардагиане ки ман ҳам ҷои қизиқша барои шумора гап мезанам. Бо диққат як бора гӯш кинен бардру. Ина гӯш киненда чӣ мегӯм. Ана заминҳои арзон астай. Замини холӣ мақсад замини рыждай хона мекунӣ медрӯи зиндагӣ мекунӣ. Баъдай заминҳо бардро баъд хонаҳои заминиро гап мезанем. Хонаҳои тайёр мисол медрӯи зиндагӣ мекунӣ. Баъд бардаҷоно квартираҳои арзон олӣ бугӯ. Ваҳ бача квартираҳои ҳам бепул рӯй кардагианда. Не ки видеоро то хиша тамошо кунен ҳамаша мефаҳмен. Аз куҷо хона замин квартира дар кураи дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфта барои шуморо дар канал мемонам. Ва касе ки хона мошина чизе ки барои фурӯш дорен тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро рекламаи созиш мекунем. Ҳамин як дона лайки бепула биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонен овозо гирифт. Касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. бардрои азиз видеои пешина дар комментария нависта буден. ҳамин комментария ин бародара мехонам бовар ки қизиқи байдайда. навистае ки салому алайкум мо зангирем неста ягон ана занаки гулакдор не ки хонаам дошта боша. ака мақсад мегирамаш гуфтагиайда. гав нест не ки ана мехонем як комментария қизиқи дигара баъд бардро хонаҳода мегзарем. ака алишер навистае ки ана ака дар кадом мактаб ана хондаи кӯдакома ҳамун мактабда мисол монем ҳамун муаллимада. гав нест ман қана хондам не ки бардрои азиз ака настерени соз буд кам-кам барои шуморо хандидем. ана ака гӯш кинен заминои арзонда мегзарем. овоз созае дӯстони азиз замине десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳуну пешнаш қамсангир 9 сотиқ замине бардру 9 сотиқи калони хишу дар ноҳияи ҷайҳун чӣ хеле гуфтам. соҳиби замин мега ки 9 сотиқ замини фурӯшӣ дорам. ана документош ана ҳасб будай мисол документош соз будай срочни пул мондар корай мега. нархша ана 60,000 сомон мега. 9 сотиқ замин дар ноҳияи ҷайҳун 60,000 сомон пул боша бардру мегири замина як хонаи деҳтаҷа мекунӣ медрӯи зиндагӣ кардан мегирӣ не ки ҷои соз дай. бардрои азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. ана як замини дигаи оз бардрои шагаб мезанем баъд хонаҳои заминида мегзарем. дӯстони азиз замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара. соҳиби замин мега ки ана салому алайкум 7 сотиқ замини фурӯшӣ дорам. ана 4 дар хонаро фундаменташ рехтагӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи рахшонзамин бардро. касе ки мисол ҳамин тарафоен фаҳмидед ма ҷоша гуфтесам. соҳиби замин мега ки касе харидор боша арзон мешавад срочни бардро пул мондар корай. хоб арзон алиш мешидай гуфти гапо номрои телефонаш ҳастай занг бизанен 60,000 сомонда бихаренша замини хубайне ки. бардрои азизам мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бардро ҳамин соҳиби хонада гарени сум дар корай касе харидор бошен бардро срочни зангиш бизанен арзон мекунад. бо диққат гӯш кинен. хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ҷамоати зиракӣ деҳаи офтоблиқо қариби аэропорти шаҳри Кӯлобда будай 8 сотиқ заминда бардро се дар хона қати кайлдораш фундаментош рехтагина бардро чӣ хеле дастурат десен се дар хонара қати кайлдори фундаментош рехтагиай бо дарбари ҳамин бардро фундаменто ду дар хонаи барак дорена дидесен ду дар хонаи дига баракай бардро ба семенблок бардоштагиай хонара 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ози одамо ҳамҷа зиндагӣ кеисан ошхона ҳоҷатхонарам доштай овсвет ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам қариби хонада мактаби навам будай. нақша бардро ва хоҳарои азиз 95,000 сомон мега. касе харидор бошен бо чақчақам мекадай. занг бизанен имо WhatsApp дора номрои поёнгиш. бардрои азизам ана ози хонаҳои заминира гап мезанем баъд квартираҳода мегзарем. бовар ками сум мешид ҳози ҳамин хонара мехаридам да. нархш гарени арзонай мақсад ҷои хуб дабдай бо диққат гӯш кинен. хонаи фиши бардро қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон деҳаи аэропортшда. ноҳияи Хӯросон бардрои нами раи душанбе қирғанай кӯ нами синдай деҳаи аэропортшда 6 сотиқ заминда се дар хонаи фасон кардагиай ремонти хуби хуб дора охи нигоҳ ки
او سویچ هسته میگه حجتوشم بدای انا گیردی خونه را بردرو حرفی پ محکم کردگی بدیم با سمن بلوک نیهولوی میوه دهنده هم داره مثال کسی خریدار باشیم با زنگ بزنیم با تلفن همه معلومات مثال معلومات نقصش میفهمونه نرخش 140,000 سومون با سودا میشوه گرینی معقول شینه که زنگ بزنین خریدارو бардурои азизам монда набошед мегзарем ба 5 миллиони имрӯза ана квартираи арзон бардурои пул боша бихариве я 4 студента квартирам бишонида точкаи зурда бо диққат гӯш кинене ки гарини хидм да маъқул шида ами хона квартира фичи бардуро қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи маладиёжнида пеши мактаби 28 ҷои зурдай бардуро сехонага дар 2 метаж қарор дора 70 квадратни метрай ремонт чанигоҳ охи полни ами евро ремонтай бигем мешава او سویت هسته برادرو حجتوش شرطنامه‌ای ای میگه همه چیز چورش خطی خلاصه امی پول اب تیو بدرو زندگی کردن بگی نرخش برادرو و خواهر عزیز $82,000 میگه $82,000  1 میلیون سومانی میشیده اینا نمره تلفنش خریدارای انیق زنگ بزنین бардурои азизам мегзарем ба 6 миллиони имрӯза ана масъалаам лайкоране ки фаромӯш накарда бошен дӯстони азиз ина хонаи фасон гаштен хонаи хушукофта ина бардуро хонаи аҷоибо таҳдис натене хонаи фиши бардуро қарор дорад дар ноҳияи файзобод ана ноҳияи файзобод қишлоқи орифон номи бардуро ами қишлоқи орифон номи пешинаш ана қашқарай бидай касе ай файзободен фаҳмиден ма гуҷоша гуфтесам 6 сотиқ заминда ду дар хона қатъи кайлдориш кардагиай ремонт дора бардуро мешаваем бидрои зиндагӣ кини ову свет ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам дарвозаам бардуро дора ошхона ҳоҷатхона анҷомхона оғалам доштай дарахтои мевадиҳандаам дора ина бардуро имрӯз пуга мевагӣ мешава ай мевагӣ танқисӣ намекашида нархш бардуро ва хоҳари азиз 130,000 сомон бовар ка меарза 130,000 сомон 6 сотиқ замин ду дар хона дар ноҳияи файзобод занг бизанед харидору имо ватсап дора бардурои азизам тамошо кардесен касе тамошо кардеса буга ҳо ака тамошо кардесем ана ака мегзарем ба квартираҳои арзон бардуро квартираҳои зуране ки пул боша бихарӣ дӯстони азиз срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар номи пешнаш қурғонтепа якхонага дар 1 метаж қарор дорад 35 квадратни метр райони дружбанарод пеши нихӣ домои пешинаи хона ремонт дора соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар назди бозори нихӣ лавираи калон агаро дора беҳтарин ҷой вана туалеташ отдельный будай нархш бардуро ва хоҳарои азиз 175,000 сомон 175,000 сомоне беҳтарин ҷо дабудай лавира ина номрои телефонаш бардуро касе харидор бошен занг бизанен маълумотша бо дар бари экран навистагиам зони азиз эълон монад давом метем аз куҷое ки мисол замин хона квартира дар кора дар комментара бинависен ман ҳамин мебинам комментариҳои шуморо ай ҳамун ҷо арзон мадароӣ мекунам ку ман ҳамин арзоноша ҷидо мекунам да бароям мухлисои худам зони азиз навора гӯш кунен бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри норак якхонага дар 1 метаж қарор дорад 56 квадратни метрай 56 квадрат домои пешинаи хона ремонт доштае соҳиби квартира мега ки хонара пеш давондагием духонагаш кардагием доми кирпишни таъмири замонавӣ доштае ина бардуро нархиш 135,000 сомон арзон мекардае харидорои аниқ занг бизанед бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри турсунзода ана видеои пешнарам не ки гуфтам дар ҳамин шаҳри турсунзода бардурои ина квартираи арзон хоб духонага дар 8 этаж қарор дора 60 квадратни метрай бардуро дом новостройкаи хона без ремонт коробка дӯстони азиз ана хай сум боша мегирӣ як ремонт чӣ мекунӣ медурои зиндагӣ кардан мегирӣ ҳамсоё бардуро мардум зиндагӣ кардесан доми фасон бидайне ки лифти замонавиам дора хай мисол бардуро духонага нархиш 175,000 сомон занг бизанед маълумоти бештар аз соҳиби квартира бигиред
бардурои азизами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор. як хонага дар 4 этаж қарор дорад 34 квадратни метр дар 8 микрорайони шаҳри Исор будай. Дом бардуро новостройкаи хона без ремонт коробкач хеле десен. соҳиби хона мега ки ана хонаи новостройкаи фурӯшӣ дар 4 этаж қарор дорад, светаш постоянӣ ҳастай, овшам ҳастай, лифт дора бардуро наздикишда бозор Садиқ мактабам будай. точкаи зурда хай бардуро новостройка будай хона нархиш 120 000 сомон. мумкин хай арзон кина, харидори аниқ занг бизане. ва бардурои азизам монда набошене, бефара наштен охи. дӯстони азизи квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленинский райони Пешинашай. хуб, духонага дар 2 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. Домои пешинаи хона ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира мега ки срочни мефурӯшемша духонагай дар ноҳияи Рудакӣ, термос, стиральни машинаш ҳамчун падарка. ина бардуро вақте мисол ҳами духонага квартирара аз ноҳияи Рудакӣ мехарен, термос қатъи стиральни машинаш падарка будай. нархиш уқа қимат нест, 130 000 сомон. бирен квартирара бардуро ай пеш бибинен, савдо кунен, бихаренша. ва дӯстони азизам мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. ана дар ин навор бардуро заминҳои арзонам буд, хонаҳои заминиам арзон рӯӣ карда будане ки ай ҳама ҷо буд. хулоса замин буд, хонаи заминӣ ва квартираҳои арзоне ки дар ҳамин видео квартираҳои арзон будне ки бардуро касе хушрӯ тамошо накарден, бо ай сар тамошо кунен. ҳамин видеода мисол заминҳои арзонам буд, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон. хай бардуро касе ки хушрӯ тамошо кардем, мумкин ягон шуда уже занг мезаненда ози баъди ҳамин видеои ма гап задагӣ. ва дӯстони азиз, ана чӣ бугум, хай бардуро аз ки ҷое ки хона замин квартира намондам дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ва бардуро касе ки мисол имо ватсап мада менависен ку мисол мада мисол арзон шава мадарои ки иш мега мадарои куш мега мадарои ку бардуро хеле ҳамқа бисёре менависан одамо ки ма ба худо успед намекунам ҳар як таи шумо мисол роӣ кунам ҳам хеле ба уже тағабузӣ мешавада да уҷо хи. дар ҳамин канал мемонам бардуро мисол ҳамин ай ки ҷое ки роӣ мекунан қимата арзон роӣ мекунан, ман ҳамун арзоноша ҷидо карда фақат дар канал мемонам бародарҷоно. фақат шумо ҳамин як рӯз пас ду рӯз пас видеои мара ждат кунед. хуб, ана раҳмат барои дастгиритон, пешаи ҳама раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрои беҳтаринтона менависен. зинда бошед. ва касе ки то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва дӯстони азиз, дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. хай бардуро.